тамошобинон шумо бениҳоят мепурсидем ки билетҳои конференсияти танҳо барои командаи худам мегуфтум ки хоб, лекин ҳангоме ки дар ватани азизи худ монда омадем дигар эҳсосото дигар хел шуд ва имрӯз барои фаберлик тоҷикистон билетҳоона ба савдо мондем, лекин беҳад кам мондагиай билет. Я шахсоне ки худи ҳозир менависанд, шумо метавонед ки дастрас номерҳои ватсапи хидмат метавонед, шумо метавонед ки иминой дар ман муроҷиат кунед. як бор дигар муаррифӣ мекунем ки дар конференсия мо чӣ гап мешавад. меҳмонҳо аз 5 давлати рӯи ҷаҳон, лидери бақуввати тоҷикистон Фарангиз Ҷафарова бо супер баромади худаш дилҳои шуморо ба даст мебиёрад. аз шаҳри Россия Марьяна Умарова ва Саида Раҷабова барои шумо историяҳои успехи худшона, роҳҳои меҳнатҳои кории худшона барои шумо нақл мекунанд. аз давлати Қазоқистон рақами ягаш, аз давлати Туркманистон рақами ягаш ва як гала розгӯшу падаркаҳо ва бо рақсҳои зебои ансамбли падида мо рӯҳи шуморо шод мегардонем. билет бениҳоят арзон аст. дар пули билете ки шумо ба чорабинии мо мегӯем ҳеҷ намешавад, лекин шумо дар инҷа тамоми ҳаётона дигаргун мекунед, зиндагии нава барои худтон мекушоед. смсҳои шуморо шахсоне ки мехоҳем занҳои бомақсадатон ба ман интизорам бинависем, ман барои шумо билета дастрас мекунем, ай хидма дастрас мекунед. бо як бори дигар хоҳиш мекунем ки билет беҳад камай хафа нашавед, шахсоне ки успеҳ кардем ошто шавед.